салому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Гарибон ТЖ. бародаро, хонаҳои навбатии мо дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ дар наздикии Ашан қарор доранд. ана акнун бародарои азиз, ин хонаҳо чорошёна мебошанд ва хонае ки мо ба навор гирифтем ин дар якум ошёнаш қарор дорад. ва ин хонаҳо бародаро об, свет, отопление, кондитсионер, тёплый пол ҳамаш қоидавӣ ҳаст. метонем бародарҷоно дар бораи ҳамин тамоман савол натиҳем, барои он ки ҳамаи шароитош қати муҳайёае. хай ҳозир видеоро мемонем тамошо мекунем. чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. ин хонаҳо бародаро сехонага мебошанд ва соҳиби хона худашам меёра духонага кардагиай. мебинед хонаҳо калон шод дилат танг намешавад аз он хонаҳо медоред. агар хитона ки фора мақсад бо секомнаташ мекунем. ин хонаҳо бародаро 100 квадратанд. бениҳоят кишоди калон ранги стадионанд. ина мисол хитон видеоро мемонам тамошо кунед. бениҳоят ҷои зуранд. хит мо рафтем инҷа сиёмка кунем. бениҳоят ҷои зур буд. рост дигар инҷа 2 соат 3 соат дар инҷа шиштем. бениҳоят ҷои зур конкретно дахти маъқул шид. хайна бо хитон бинем мефаҳмем. хеле ки дидем бародаро, хонаҳо ягон хел камбудӣ надоранд, ба ҳамаи шароитош қадри муҳайёанд. бародаро, ин хонаҳо 850 000 сомониянд, бо арзон мешаванд. фақат барои ин бародаро метонем ки дар соҳиби хона занг бизанем. тамом. ё бародаро, правительствени хонаанд, хеле гуфтем дар якум ошёнаанд, подвалам доранд. тасмачаи бехатира бародаро бандем, видеоро сар мекунем, рафтем.
анаҷаш бародаро дукомната буда худаш якомнаташ кардия. ина метунем ки бо ҳамиҷара дукомната кунем 100%. Лустрой чоки замонавӣ, ина кондитсионер. короче ҳамаш қоидавие бародаро. хайда ин нарх ки боша ҳамаш иншоаллоҳ қоидавие маҳқулту мешавад. ягон айб надорам ҳамин хуно, ҳамаш 100%. просто медоред зиндагӣ менем. ина хай бародари азиз, паноҳи ҳамат ба худо. то навори оянда.